салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТГ. дар навори имрӯзаи мо Nuhum kilometr svetafori amanalni şifrni zavod inemi rahi poyiza megzaren magazini ma. Номер то бака? Рақамои телефон 934 03 89 38 903 21 56 56. Имо, WhatsApp, Instagram ҳамаи сайтҳо ҳаст. Иншоаллоҳ бо нархҳои арзон ҷавобтон медиҳем. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Тахта 15 42 4 метра, як донаш 98 сомон. Анаи тахтаи дюймовкаи 14 ба 2,5 4 метра, як донаш 48 сомон. Анаи бурус ҳастай, буруси 12 ба 15 3 метра, як донаш 30 сомон. Анаи ҳастай 10 ба 10 4 метра, 140 сомон, як донаш. Анаи 10 ба 2,5 4 метра, як донаш 30 сомон. Анаи бурус ҳастай 15 ба 7 4 метра, як донаш 180 сомон. Анаи тахта 10 ба 5 4 метра, як донаш 66 сомон. Анаи тахта 12 ба 40 буди 4 метра, як донаш 76 сомон. Анаи тахта 15 ба 35 пурраи 4 метра, як донаш 80 сомон. Анаи тахта 12 ба 4 метра, як донаш 70 сомон. 12 ба 40 пурраи 6 метра, як донаш 102 сомон. Анаи сараковка 15 ба 42 тозаи 6 метра, як донаш 132 сомон. Анаи река ҳастай 40 ба 45, як 6 метраш 48 сомон. Анаи пачифрои 10 ба 2,5 6 метра, ҳар душ. Иш дуай, бологиш 2,5, бологиш 51 сомон, поёнгиш 50 сомон, бологиш 2,5, поёнгиш 2 6 метра. Анаи страпили 11 37 6 метра, як донаш 94 сомон, як 6 метраш. 45 вай 15 56 метра, як донаш 155 сомон. И дюймовкаи қокадагиай як 6 метраш 14 ба 2 ба 2 3 мебро, як 6 метраш 85 сом. 14 ба 2 6 метра, як донаш 70 сомон. И рекаи 5 ба 5 пурраи 6 метра, як 6 метраш 52 сомон. Ирам ҳами река. Анаи дюймовкаи 14 ба 2,5 6 метра, 15 меган ҳамаш 14 мебро, як 6 метраш 79 сомон. Сараковкаи тоза як 6 метраш 14 ба 42 6 метра, як донаш 131 сомон. Анаи 14 ба 3,5 6 метра, як донаш 115 сомон. Ини ҳастай 10 ба 35 6 метра, як донаш 79 сомон. Бурусай бурус 7 ба 15 6 метра, як донаш 260 сомон. И река як 6 метраш 5 ба 3 6 метра 36 сомон. Энирам бологи 15 ба 56 метра, як донаш 155 сомон. Река 5 ба 5 6 метра пурра, як 6 метраш 52 сомон. Ин сараковкаи 14 ба 38 6 метра пурра, як донаш 125 сомон. ҳастай 14 ба 2 6 метра, як донаш 70 сомон. Шифри вална 21, як донаш 50 сомону 70 дирам. Анавайшам ҳам шифри вална номери 1. ҳама сифати нағзи нағз
як намуд ҳама сифати нағзи нағз. Арматур размери 14 сомонсаноат ДТ 14 заводской як 585 5.5 сомон метраш 5.5 сомон 14 заводской сомонсаноат анаи ҳастай 14 4 метра сомонсаноат метраш 5 сомон анаи ҳастай 14 сомонсаноат як метраш 5 сомон ин 3 метра. ин арматури 14 сомон борик камтар борик ай гуфтагимон ин метраш 5 сомон ана ин арматури 12 сомонсаноат метраш 4 сомон. Тамоми намуд сими визани сими 2 сими 3 сими 4 тамоми намудаш 10 сомон ҳаст сими 6 ҳаст метраш 8 сомон як метраш. Симен ҳаст моҳирсимен ғайрусимен хуаксин 500 ёқут ғайур 500 хуаксини ёвон 50 сомон 500 моҳири ёвон 48 сомон 400 ғайур ёвон 42 сомон ёқут симен ҳаст 39 сомон. Арматури 16 сомонсаноат дарозияш 1170 дарозияш 1170 як метраш 7 сомону 20 дирам. Анаи арматури 14 сомонсаноат дарозияш 1170 як метраш 5 сомону 20 дирам. Арматури 12 1170 ам ҳастай метраш 4 сомону 30 дирам. Юзби ду тарафа лак задагӣ 1.25 ба 2.5 як донаш 112 сомон. ДВП ҳастак як донаш 57 сомон. Анаи ҳастай деспеи сиёҳ расиски як донаш 520 сомон. Уна ҳастай деспеи сиёҳ хитоӣ 335 сомон. ина ҳастай ҳама намуд ДВП деспе фанер ҳама намудуш иншоаллоҳ бо нархҳои арзон дастрас менамоем. дарои трезои пластикӣ ҳам ҳаст. ини исижда дарои чӯбӣ дарои оҳани узбекӣ туркӣ ҳама намудиш ёфт мешавад. 9 километр светофори аманални шифрни завод инами раҳи поиза мегзарен магазини ма. рақамҳои телефон 934 03 89 38 903 21 56 56 имо ватсап инстаграм ҳамаи сайтҳо ҳаст. иншоаллоҳ бо нархҳои арзон ҷавобтон метиҳем. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз Аллоҳ баракат.